саволи дигаре ки ҳаст бобои ҳоҷи Мирзо, оё зани ҳомиладоре ки кӯдак ҳомиладор ё ки кӯдак шир медиҳад рӯза мегирад ё на? ман дар ҷавобҳои пештар дар ин масъала бо хеле рӯшанӣ андохта будам. хоҳарои азиз, модарои азиз, ҳар зане ки агар дар ҳолати ҳомиладорӣ қарор дорем ва бисёре аз занҳое ки бар ман занг мезананд ки дар ҳолати ҳомиладорӣ хурдагиҳошона пас мегардонанд ё хулас ҳамеша дилшӯрокӣ доранд, агар вақте ки рӯзадор бошӣ ин чизҳо ки барои ту диққат меорад ва ҳамеша албатта ба рӯзаи ту зиён дорад. зин лиҳоз шариат барои шумо модаро хоҳарое ки дар ҳолати ҳомиладориен иҷозат додааст ки шумо рӯзаҳотона бихӯред ва аз ҳамин ҳолат ки шумо агар берун шуден иншоаллоҳ кадом вақте ки бошад ин рӯзаҳоро дар як рӯзаш як рӯз қазо бигиред. ҳамчун модарое ки албатта шир метиҳанд, инҳоро ҳам ман гуфта будам ки яъне дар ҳолати шир додан ки гуфтем аксаран ҳамин шир аз ҳисоби хӯрдан пайдо мешавад. вақте шумо ки рӯза мегиред ҳамун шир ки агар наомад кӯдакотон бо гурусна мемонанд. худои меҳрубон ҳамира шариати мо ҳамира ба назар гирифтааст ки барои шумо иҷозат доданд. вақте ки агар аз ин ҳолат шумо берун шуден баъдан қазоӣ гиред. агар модарое бошанд ки кӯдакҳоро мақсад бо тариқи ширҳои магазинӣ калон мекунанд, хай барои инҳош иҷозате ки рӯза доранд, инаш ҳичи боки надорад. вале модарое ки агар шир медоданд шуна ҳисоби ғизо бошад, шумо дар шариат иҷозат додааст ки шумо мақсад ана рӯзаотона бихӯред, яъне ҳеҷ боки надорад. дигар суоле ки инҷо омадааст бобои ҳоҷи